салом арз мекунем ба шумо ва ҳамаи онҳое ки ин лаҳза моро тамошо доранд. Ин барномаи фанзон аст. мо дар ин барнома тасмим гирифтем ки дар бораи яке аз тимҳои футболи навтаъсис бароятон қисса кунем. албатта ин Шодмони Ҳисор ном дорад ва баъд аз 12 соли нестӣ билохира роҳбарият ва масъулин ва мухлисони футболи ин даста ба хулосае омаданд ки тимро дигарбора ба по бихезонанд. акнун меравем ба шаҳри Ҳисор ва мебинем ки ин даста феълан ба мавсими нави футбол чӣ гуна омодагӣ мегирад. мо мефахрем аз Шодмони Ҳисор ки дар ин байни 11-12 сол гашта ба ҳама каса барҳам шудем. ғолибиятҳои хуб дар пеш дорем, бо бозиҳои хуб дар пеш дорем. иншааллоҳ ғолибият ба даст мебарем. беҳтарин машқҳо гузаронда истодаем. дар байни 8-9 рӯз шуд ки мо зубор гузашта истодаем. 2 бозӣ рафиқона кардем. ғолиб омадем дар бозиҳо. дастаи Шодмони Ҳисор ки солиёни дароз ба риштаи фаромӯшӣ рафта буд, дигарбора акнун аз худ дарак дод. мавсими гузашта ин дастаи футбол дар лигаи дуюми чемпионати Тоҷикистон баромад намуда ба гирифтани зинаи ифтихорӣ даст ёфт. акнун дастаро лозим аст ки ҳунарнамоии худро дар лигаи якуми Тоҷикистон идома бидиҳад. аммо ин ду чемпионат аз ҳам тафовути бештар доранд. ба ҳамин хотир роҳбарияти даста ба хулосае омад ки мураббии кордон ва таҷрибадорро ба ҳайати даста даъват намояд. ҳамзамон бозингарони нав низ барои ҳунарнамоӣ дар лигаи якуми Тоҷикистон муҳиманд. зеро қаблан дар ҳайати дастаи Шодмони Ҳисор футболбозони ҳунарнамоӣ мекарданд ки ҳаваскор буданд ва аз мактаби футболи профессионалӣ нагузашта буданд. ҳамакнун бо омадани мураббии кордон Ҳикматулло Фузайлов тамринҳо ба таври дигар роҳандозӣ шудаасту даста дар як рӯз 2 маротиба ҳам дар варзишгоҳ ва ҳам дар толори варзишӣ ба тамрин машғул аст. ҷамъомади таълимию тамринии дастаи Шодмони Ҳисор барои оғози мавсими нав равона шудааст ки Ҳикматулло Фузайлов ва ёварони ӯ талош доранд то бозингаронро ба мавсими нав ба таври зарурӣ омода созанд. Я знаю, что народ Гисара, она сама по себе гостеприимная, поэтому мы здесь и раньше работали, действительно добросовестные ребята, с ними легко работать. Мы пригласили в эту команду из других регионов, они приняли как своих. тавре мегӯяд ҳарчанд дар пеши даста ва мураббиён ҳадафҳои бузург гузошта нашудааст, вале ба ҳар ҳол даста мавсими нахустини худро дар лигаи якуми чемпионати Тоҷикистон доир менамояд ва мехоҳанд ки ҳадди ақал ба сегонаи беҳтаринҳо шомил бишаванд. баъд аз он ки дастаи Шодмони Ҳисор аз лигаи дуюм ба лигаи якуми чемпионати Тоҷикистон роҳ ёфт, ҳамакнун ҳайати дастаашро бозам пурқувваттар мекунаду мураббии кордон ва шинохтаи кишварро ба даста даъват кардааст. мебинем ки Фузайлов дастаро ба мавсими нави футболи кишвар чӣ гуна омода месозад. Ну, пока таких больших задач нам не ставят. Самое главное это удержаться в первой лиге. Но мы будем стараться биться за призовые места, потому что просто так выходить и без никаких задач это тоже неинтересно. дастаи Шодмони Ҳисор яке аз тимҳои сермухлистарин дар кишвар ҳам гуфта мешавад. мардуми шаҳри Ҳисор футболдӯстанд ва ҳамеша мусобиқаҳои гуногуни футболиро дар минтақаи худ доир менамоянд ки ҳатто байни маҳаллаҳо мухлисҳои зиёд ба ҳам меоянд ва футболро аз наздик тамошо мекунанд. ҳамакнун Шодмони Ҳисор дигарбора таъсис ёфтааст ва умеди мухлисонро барои ғалабаҳои бузург бароварда мекунад. Ҳикматулло Фузайлов қаблан дар дастаҳои Регарта Даст, Энергетик, ССК ва Академияи футболи Истиқлол таҷрибаи корӣ дорад ва метавонад бо дастаи Шодмони Ҳисор ба дастовардҳои хуб ноил бишавад. аммо тавре мураббӣ мегӯяд барояш боз якчанд футболбозони дигар низ лозим аст, бахусус онҳое ки таҷрибаи бои бозӣ кардани футбол дар сатҳи профессионалиро дорад. Ну, есть пару позиций, которые мы хотим взять опытных игроков, чтобы они вели игру, подсказывали молодым игрокам. Ну,
сейчас в поисках. Легионеров нельзя подключать с первой лиги, поэтому хотим взять опытных игроков. баъзе аз дастаҳои футболе ҳастанд дар кишвар ки ҳатто варзишгоҳ ё майдон надоранд, аммо Шодмони Ҳисор якбора соҳиби ду варзишгоҳи хуб аст. варзишгоҳи ҷавонӣ ва варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор ҳамакнун барои мухлисони дастаи Шодмони Ҳисор дари худро боз мекунад. чунин шароити созгор имкон медиҳад ки даста дар мавсими нав хуб ҳунарнамоӣ бикунад. даста ки навтаъсис аст, мушкилиҳо ҳам кам нестанд, вале ба ҳар ҳол талош мекунанд футболбозон то истеъдоду маҳорати худро хубтар нишон дода ба сегонаи беҳтаринҳо шомил бишаванд. бояд бигӯем ки барои дигарбора ба рӯи майдон баргаштани Шодмони Ҳисор яке аз мухлиси ашадии футболи ватанӣ Баҳруллоҳ Шарипов саҳми арзандаи худро мегузорад. маҳз бо талош ва ғамхориҳои ин сокини шаҳри Ҳисор дастаи Шодмон дигарбора барқарор карда шуд. 12 сол буд ки Шодмони Ҳисор бо сабабҳои молӣ ба танаффус буд. Чандин бор бо ташаббуси бахши кор ва ҷавонони шаҳри Ҳисор даста то доираи таъсисёбӣ бо барҳам мехӯрд. хушбахтона имсол бо дастгирии Федератсияи футболи Тоҷикистон дастаи дар дуюм лига дастаи Шодмони Ҳисор таъсис ёфт. мо мухлисонро бовар кунанда метавонем клуб алоҳида муассиса шудагӣ аст, метавонанд ки омада ба дастаи худашон яъне Шодмони Ҳисор мухлисӣ кунанд. бо то мо ҳадафҳо дорем ки мухлисонро шоду хурсанд мекунем ва дар лигаи якум баромад кардани мо ҳадаф аз он иборат аст ки ҷойҳои намоёнро дар чемпионати лигаи якуми футболи Тоҷикистон гирем. бисёр мушкилиҳое ҳаст ки мо ҳаматарафа бо кӯмаки Федератсияи футболи Тоҷикистон ва раиси шаҳрмон муҳтарам Қосим Роҳбар ҳар мушкилиҳоро паси сар карда истодаем. дар шаҳри Ҳисор низ истеъдодҳо кам нестанд, метавонанд аз ҳисоби бозингарони маҳаллӣ низ як дастаи хуб таъсис дод, вале ба ҳар ҳол барои мукаммал кардани ҳайати асосӣ бояд тим ба футболбозони дигар низ таваҷҷӯҳ зоҳир намояд, зеро имсол дар чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои лигаи якум 13 тим баромад мекунад ки дар миёни онҳо Шодмони Ҳисор низ ҳаст ва ҳама дастаҳо мубориза мебаранд то ба лигаи олӣ роҳ биёбанд ё аз дивизион хориҷ нашаванд. мубориза миёни дастаҳои лигаи якум бисёр ҳам шадид сурат мегирад. ин буд барномаи таҳлилии фанзон ки мо дар бораи фаъолияти яке аз дастаҳои навтаъсиси кишвар Шодмон бароятон қисса кардем. мавсими нави футбол низ баъд аз чанд рӯз оғоз мешавад ва ҳатман ки пайгирӣ бошед. мо тавассути ин барнома бо ҷолибтарин хабарҳо шуморо ошно хоҳем кард. хайр.